салом алайкум дӯстдорони инглишкада. умедворам ки ҳар куҷое бошед тансияту бардам ва доимо хушҳол ҳастед. бо шумо ҳастам ҳабибулло қудратов. хоб дар имрӯза видео қоидаҳои хониши ҳарфи иро идома медиҳем. биёед дарсро шурӯъ мекунем. қоидаи якум: ҳарфи и дар ҳиҷои баста хонда мешавад. яъне агар пас аз ҳарфи и як ё якчанд ҳамсадо пайи ҳам ояд, дар ин ҳолат ҳарфи и хонда мешавад. мисол: egg, egg, тухм, egg, bed, bed, cat, bed, leg, leg, پای leg, left, left. маънои якум чап ва маънои дуюмаш феъли замони гузаштаи тарк кардан, яъне тарк кард ё ки рафт. бел, бел, занг, зангула, бел. нек, нек, гардан, нек. инҷо мехоҳам як чизро қайд кунам. агар ду ҳамсадои якхела пайи ҳам оянд, ҳангоми талаффуз кардан мо танҳо якти онро талаффуз мекунем. масалан дар калимаи egg ду ҳарфи ҷи омадааст, мо яктои онро талаффуз мекунем, ё ки дар калимаи бел ва ғайра. хоб, мегузарем ба қоидаи дуюм. агар ҳарфи и пеш аз ҳамсадои а омада бошад, якҷоя ба он ӯ, яъне ӯи дароз, ва дар баъзе калимаҳо танҳо ӯ, яъне ки ӯи кӯтоҳ хонда мешавад. мисол: her, her, аз они ӯ, her. servant, servant, корманд ва маънои дуюмаш хизматгор, servant, servant. ва дар калимаи сеюм дароз талаффуз карда намешавад. permit, permit, иҷозат додан, permit. хоб, мегузарем ба қоидаи сеюм. агар ҳарфи и пеш аз садоноки вай омада бошад ва калима якҳиҷогӣ ё ки дуҳиҷогӣ бошад, дар ин ҳолат эй хонда мешавад ва дар калимаҳои бисёрҳиҷогӣ и хонда мешавад. мисол: grey, grey, хокистарранг, grey. they, they, онҳо, they. биёед онро дар калимаҳои бисёрҳиҷогӣ мебинем. journey, journey, сафар, сайёҳат, journey. money, money, пул, money. хоб, инҷо як калима истисно ҳаст. key, key, калид, key. мегузарем ба қоидаи чорум. агар ҳарфи и пеш аз таркиби ҳарфҳои i, g, h омада бошад, дар якҷоягӣ бо онҳо эй хонда мешавад. мисол: eight, eight, ҳашт, eight. weight, weight, вазн, weight. neighbor, neighbor, ҳамсоя, neighbor. хоб, як калима истисно ҳаст. height, height, қад, height. хоб, мегузарем ба қоидаи панҷум. агар ҳарфи и пеш аз ҳамсадои w омада бошад, дар якҷоягӣ бо он ю хонда мешавад. мисол: new, new, nav, new. few, few, come, few. due, due, шабнам, due. тамошобинони азиз, видеои мо инҷо ба охир мерасад.
امیدوارم که همه قاعده ها برای شما فهمه است. اگر یگان جای نفهمه باشد حتما در کامنتاریا نویسید و کانال ما رو نیز دستگیری نموده به یار و دوستانتان توصیه دهید و لایک گذاری و کامنت نویسی رو فراموش نکنید. باقی سلامت باشید.